ҳуҷуми Чингизхон ба сарзаминҳои имрӯзии Афғонистон. Вақте ки Чингизхон ба шаҳрҳои Осиёи Марказӣ лашкар мекашаду қатли омҳо мекунад, ҳадафи ӯ ба даст овардани сарзаминҳои Муҳаммад Хоразмшоҳ дар аввал буд. ӯ Муҳаммад Хоразмшоҳро таъқиб мекард. соли 1220 вай тасмим мегирад пас аз ғасби сарзаминҳои Муҳаммад Хоразмшоҳ ба қисмати ғарб ҳаракат кунад. ӯ хабар меёбад ки Муҳаммад Хоразмшоҳ ба ғазнаи Афғонистон рафтааст ва фармон медиҳад ки ба ғазна лашкар кашанд. ҳамлаи ӯ ба сарзаминҳои имрӯзии Афғонистон дар соли 1221 шакл мегирад. ӯ сараввал ба шаҳри Ҳирот лашкар мекашад, чунки шаҳри Ҳирот шаҳри муҳими Афғонистон буд. дар ҳамон даврон муҳосираи ин шаҳр чанд вақт давом меёбад. ҳамин тавр мардуми шаҳри Ҳирот муқовимат карданд, аммо ин муқовиматҳо дере накашид. баъд аз чандин моҳҳо ин шаҳр аз ҷониби муғулҳо тасарруф карда шуд. мардумро қатли ом карданд, ба касе раҳм накарданд. пас аз тасарруфи ин шаҳр Чингизхон ба қисмати шимоли Афғонистон ба шаҳри Балх ҳамла меорад. баъд аз чанд ҳафтаҳо Балхро ҳам торумор карданд. мардумро чун Ҳирот қатли ом карданд. маъхазҳо бозгӯи онро мекунанд ки дар ин ҳамла дар Балх 200,000 нафар ба қатл расонида мешавад. баъд аз ин ҳамла лашкари муғул ба шаҳри Нишопур, ки дар марзҳои Афғонистон буд, ҳамла меоранд. ин шаҳрро ҳам хароб мекунанд. албатта дар як муддати кӯтоҳ не, пас аз ҳафтаву моҳҳо. онҳо пас он ба ғазна рафтанд, аммо ин шаҳрро ба пуррагӣ хароб накарданд, зеро мақсадашон он буд ки ин шаҳрро ҳамчун як пойгоҳ барои ҳамла ба Ҳинд истифода баранд.